ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳар як шумо сиҳат саломат ҳастед. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чорта хонаи фурӯширо навор кардагӣ ҳастем ки ҳамашон аз дохили ҳамин шаҳри Душанбе ҳастанд ва бо нархҳои арзону дастрас. иншоалло ки навор ба шумо маъқул мешава. лайкора бизанед дӯстони азиз, апо, ако, хоҳаро ва рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор ҳаст. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ доред, пас ба мо равон кунед. иншоалло дар наворҳои оянда рафта сиёмка карда реклама мекунем. инак навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. ба ҳар як кадомтон тамошои бо фароғатро хоҳонем. дӯстони азиз, инак навори хонаҳоро шурӯъ мекунем. хонаҳои арзону дастраса. ҳама каса лайкора бизанен, апо, ако. ва якум хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Правсоюз. дар дӯстони азиз, аниқтараш хона бардоро 48 метри квадратӣ масоҳат дора, ду ҳуҷрага ҳастад дӯстони азиз ва дар нуҳум ошёна ҷойгир ҳастад. хона бардоро бе ремонт, коробкаи холӣ, чхеле ки хитон дар навор дида истодаед ва соҳибаш мегӯяд срочно хона фурӯхта мешавад. хона дар Правсоюз ҷойгир ҳастад, иваз намешавад, фақат пули нақдқатӣ алиш мекунем. бардоро рақамҳои соҳибхонаро дар рӯи навор мондагием. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед ва бардоро шумо аз кадом территория чӣ хел хона лозим ҳастад бинависонед. мо дар наворҳои оянда ҷойгир мекунем. ако, апои азиз, деюм хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, повороти Ленинграда. дӯстони азиз, хона дар шашум ошёна ҷойгир ҳастад, 50 метри квадратӣ масоҳат дора ва дуҳуҷрага. хона бардоро бе ремонт, коробкаи холӣ ҳастад ва нархш бошад 200 000 сомон. ана ҷои асосиша гӯш кунед дӯстони азиз. соҳибаш қай кардагия ки мега хона дар повороти Ленинград ҷойгир ҳастад. дом дар ҳолати навсохт қарор дорад дӯстони азиз, яъне котлован. дар шашум ошёна ҷойгир ҳастад, 50 метри квадратӣ масоҳат дора. хай дӯстони азиз, хулас намхели гап хабар дора ва бе ремонтаи дӯстон. рақамҳои акара дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. сеюм хонаи фурӯшимон бардораи азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино Д, яъне дӯстони азиз дар Зарафшон ҷойгир ҳастад. ана дӯстони азиз, хона 55 метри квадратӣ масоҳат дора, як ҳуҷрага ҳастад, дар 20 ошёна ҷойгир ҳастад. хона бе ремонт, коробкаи холӣ мебошад. соҳибаш қай кардагия ки мега ки ана хона дар 20 ошёна ҷойгир ҳастад, лифт як моҳ пас мешавад. барои ҳамин мега хеле нархи арзонаш мондагием. сухана дроз намекунем. рақамҳои акара дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. нархи дастраси бардоро 150 000 сомон. хоб, ако, апо, ҳама каса лайкора мезанем ва ҳамхе мо хонаҳои арзона баҳри шумо реклама мекунем. ва ин хонаи фурӯшимон дӯстони азиз якомнатага ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки политехникумда ҷойгир ҳастад. дӯстони азиз, хона цаколни этаж, 14 метри квадратӣ масоҳат дора. ремонт кардагия бардоро ремонти замонавӣ, чхеле ки хитон дар навор дида истодаед. соҳибаш мега ки ассалому алайкум бардоро хона цаколни этаж дар политехникум ҷойгир ҳастад, 14 метри квадратӣ масоҳат дора. ҳамаш мега 100%. ҳама чизи чораи хона дар дарунша тозак алиш мешава ба мошин. марҳамат мега вариантора пешниҳод кунед. дар наздикии хона мактаб, садик, ҳамаи чиз ҷойгир ҳастад. дӯстони азиз, лави радаи хона дига читон мефора, ҳамаш қоидавӣ. нархи хона боша 170 000 сомон. нархи дастрас, нархи реалӣ. бардораи азиз, рақамҳои соҳибхонаро дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг бизанед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. бардоро ба ҳамин навори хонаҳои фурӯшӣ ба анҷом расид. ҳама каса лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед ва шумо аз кадом территория хона лозимай ҳатман дар комментария нависед. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор ҳастад дӯстони азиз. агар шумо хонаҳои фурӯшӣ доред, метавонед сурати маълумотоша ба мо равон кунед ва ин ки моро занг бизанед, дар тамошен рафта мо худмон ана бо дастгоҳи худмон сиёмка карда ба фурӯш мегузорем. боқӣ дар панои аъло бошед. видеонавори нав аждад кунед. хайр.